Бо ташаббуси Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва ЮНЕСКО дар шаҳри Душанбе форуми байналмилалӣ таҳти унвони «Аз соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо то 10-солаи амал барои илмҳои криосфера, солҳои 2025-2034» баргузор шуд. Ин чорабинӣ дар доираи конфронси сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳо сурат гирифт ва идомаи мантиқии иқдоми Тоҷикистон дар бораи эълони соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо мебошад, ки бо дастгирии ЮНЕСКО ва Созмони байналмилалии обҳавошиносӣ аз ҷониби Созмони Милали Муттаҳид расман қабул шудааст. Форум ба таҷлили нахустин рӯзи ҷаҳонии пиряхҳо, ки 21 марти соли равон сурат гирифт, ва қабули қатъномаи Созмони Милали Муттаҳид оид ба эълони 10-солаи амал барои илмҳои криосфера, солҳои 2025-2034 рост омад. Иштирокчиёни форум қайд намуданд, ки ҳифзи пиряхҳо барои наслҳои оянда имрӯз беш аз ҳар вақти дигар зарур аст. Бояд мардум дар ин бора огоҳ бошанд. Диққати аҳли оламро ба проблемаи захираҳои об ва табиат ҷалб кардан лозим аст. Ин конфронс як қисми асосии тарбияи аҳолӣ барои ҳифзи табиат ва паст кардани ҳарорати сайёра мебошад. Тоҷикистон дар ин самт корҳои аҷиберо анҷом дода, зебогии ин кишварро ба мо нишон медиҳад. Воқеан, муҳим аст, ки мардум аз мушкилии обшавии пиряхҳо огоҳ бошанд. That they all share this common crisis. Дар форум намояндагони сатҳи баланд, донишмандон, коршиносон ва намояндагони ҷомеаи шаҳрвандӣ ширкат варзида, роҳҳои ҳамкорӣ дар сатҳи таҳқиқот, маориф, сиёсати иқлим ва маблағгузориро муҳокима намуданд. Форум заминаи муҳим барои тақвияти ҳамкориҳои байналмилалӣ, муттаҳидсозии талошҳо ва амалӣ намудани стратегияҳо дар минтақаҳои осебпазир, аз ҷумла Осиёи Марказӣ, арзёбӣ мешавад.